در موج برنامه اطلاعاتی خبر. دو агрегати нерӯгоҳи сарбанд ифтитоҳ гардид. рейди шабона дар интернет-кафеҳои шаҳри хуҷанд, макони панҷшавии бемориҳои сироятӣ. бори нахуст дар Колумбия шеъри тоҷикӣ садо дод. туркманистон сохтмони роҳи оҳани Афғонистон то сарҳади Тоҷикистонро анҷом хоҳад дод. оғози машқҳои низомии Қавқоз 2020. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Муниса Тамлоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Левакант ду агрегати нерӯгоҳи сарбандро ифтитоҳ карданд. хабар медиҳад котиботи президенти мамлакат. бинобар иттилои манбаъ аз ҷониби роҳбари давлат агрегати рақами 2 нерӯгоҳ бо тавоноии 39 мегаватт ва агрегати рақами 6 бо тавоноии 49 мегаватт мавриди истифода қарор дода шуд. иттилоъ дода шуд ки айни замон таҷдиди агрегати рақами 3 оғоз гардидааст. иқтидори лоиҳавии сарбанд 240 мегаваттро ташкил дода, он панҷумин нерӯгоҳи аз лиҳози иқтидор калон ба ҳисоб меравад. сохтмони нерӯгоҳи мазкур соли 1956 оғоз гардида, аввалин агрегати он соли 1962 ба кор дароварда шудааст. бинобар сабаби истифодаи тӯлонӣ қисми зиёди таҷҳизоти электромеханикӣ ва гидромеханикии нерӯгоҳ ва дастгоҳҳои тақсимкунандаи кушодаи он фарсуда шуда буданд. бо дар назар доштаи ҳолатҳои зикр гардида ва аҳамияти стратегӣ доштани нерӯгоҳи мазкур ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои пурра барқарор намудани ин иншоот соли 2011 бо Бонки рушди Осиё созишномаи грантӣ ба маблағи $136 миллион амрико ба имзо расонид. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар интернет-кафеҳои шаҳри Хуҷанд амалиёти шабона баргузор намуданд. бинобар иттилои манбаъ, санҷиши навбатӣ собит кард ки то ҳанӯз аз беназоратии падару модар навразону ҷавонон дар вақти дарс ва дар бевақтии шаб дар чунин марказҳо ба бозиҳои зараровар ва хусусияти зӯроварӣ дошта машғул мегарданд. дар натиҷаи санҷиши мақсаднок ошкор гардид ки дар 7 нуқтаҳои бозиҳои компютерӣ ва 4 марказҳои интернетӣ дар баробари ҷавонон 5 нафар ноболиғ низ машғули чунин бозиҳои зараровар мебошанд. тавзеҳ медиҳад манбаъ. гуфта мешавад вобаста ба ҳолате ҷой дошта бо дастрасии моддаи 99 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати волидайни ноболиғон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. бори нахуст дар фестивали адабии байналмилалии Меделин шеъри тоҷикӣ садо дод. гузориш медиҳад вазорати фарҳанги Тоҷикистон. бинобар иттилои манбаъ, дар 30-юмин солгарди фестивали адабии байналмилалии Меделин ки ба даври онлайн дар шаҳри Меделини Колумбия баргузор гардид ва дар он 40-юмин солгарди таъсиси мукофоти алтернативии Нобел низ ҷашн гирифта мешавад. бори аввал аз Тоҷикистон шоири тоҷик, журналист ва мутарҷим Абдуқаҳҳори Қосим иштирок намуда бо забони тоҷикӣ шеърҳои худро қироат кард. имсол дар фестивал 180 нафар шоирону олимони маъруф ва 20 дорандаи мукофоти алтернативии Нобел аз 103 давлати дунё ширкат намуданд. фестивали мазкур соли 1991 аз ҷониби шоир, файлосуф ва арбоби ҷамъиятӣ Фернандо Рендон таъсис дода шуда соли 2006 ба ҷоизаи алтернативии Нобел барои ҳақиқат, сулҳ ва адолати иҷтимоӣ сазовор гаштааст. инчунин фестивали адабии байналмилалии Меделин аз ҷониби ЮНЕСКО ҳамчун мероси фарҳангии Колумбия эътироф гардидааст. намояндагони оҷонсии роҳи оҳани Туркманистон ва идораи роҳи оҳани вазорати нақлиёти Афғонистон доир ба сохтмони роҳи оҳан дар доираи лоиҳаи ТАТРо гуфтугӯ анҷом доданд. иттилоъ додааст рӯзномаи интернетии Туркменистан.ру. аз ҷумла тарафҳо сохтмони қитъаи роҳи оҳани Акина-Андхой ва Тургунди-Ҳиротро баррасӣ карданд. дар ҳоли ҳозир 1,5 километр роҳи оҳан сохта шудааст. ҳамчунин аз 33 иншооти обгузар сохтмони 16 иншоот ба анҷом расидааст. баъд аз анҷоми хобондани роҳи оҳан дар қитъаи Акина-Андхой қарор аст сохтмони ин роҳи оҳан то марзи Тоҷикистон идома ёбад. ҳангоми гуфтушунид таъкид шудааст ки роҳи оҳани мазкур имкон медиҳад ба Афғонистон ба муносибатҳои иқтисодӣ боз ҳам бештар ҷалб шавад. гуфта шудааст ки ин раванд метавонад ба пойдори сулҳ дар ин кишвар мусоидат кунад.
машқҳои байналмилалии низомии қавқоз 2020 санаи 21 сентябри соли равон оғоз ёфтанд. таи ҳафтаи охир низомиён таҷҳизоту аслиҳаро барои иштирок дар машқҳои низомӣ омода карданд. аз ҷумла пеш аз оғози машқҳои байналмилалӣ тамоми низомиён аз санҷиши вируси корона гузаронида шуданд. дар машқҳо беш аз 80 000 нафар аскару афсар, инчунин 250 танк, 450 худрави ҷангии пиёданизом, 200 тӯбу ракетаандоз иштирок доранд. русия барои иштирок дар ин машқҳо ҳамчунин низомиёни Арманистон, Мянма, Покистон ва Эронро низ даъват кардааст. низомиёни Тоҷикистон ба ин машқҳои низомӣ ба ҳайси нозир даъват шуданд. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. то барномаи дигар шоди пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.